Дыхтара кима танова зих гирем да дилам дора Озил парешон да шари вегуна Дурай хуна у Россиян каши Мисли девона у кабутари белона Аржуме пара шаолой бедом Бафиреб ме пара мара самолет на борту джелозин Агар як ҷоме будем намесухти този Ай биё чатай ки тера Россиянка кардига шамолою тараф исравонат накард Ай биё чачид ки ҳози мава ты ҷудоем муҳтоҷи меҳру муҳаббативу да ишқа доем сатриса дига нест шайтон да китфе боре чӣ ба накардигу мега охи мен то медора и баҳона намаша ҷинсу майкада гузашта оча шавода кори хидит гулят ай мыкада братвига дора инстаграм шау қати тиктокаш ним пара и ру мемона ки бисёр шава комменташ ты натонисти қапи хита и флос шида и ростай меган соф зандоро қати алоқа даи ай байне хайҳо метонам ми ай бит нес очат гунаҳгорая бо мегум ай биурам нес тыра тоқа партофта наметонис омадалек ай даст додимта ай рӯзе ғариб шида омадай як рӯза накамбиста да инстаграм сторис упоминатш мекунам мегам фасонак ай тонис ма ҳайрон шидам паҳчани ты надорум мухлис мара тоқа калам бояй акисам бошам муфлис метро ба метро мегашози мегарда ба такси яндекс комфорт штати мера меша ба ҳозир ваҳ мегум ма дига надорам ты да гап забон ма қапу мегум неки дил намекуна хаб тигрица маникюрка да чилика кошалак бо любой ҷое равай пышти умешава разбор шаво кафе калянбари рӯзо торгови центр дамгири дача мерафта қати соф кадом қилдигона боз набуда лек дугонои нардора каниаму воаку кубиян дилта бардоран ты любой шаҳра диди бурдан тыра тамошо активи тикток инста днес куҷо шида мухлисо дига да прямо эфиро намебинам танести одисативи қапи тыра чӣ буроварда вести дусад кас ҷона ҷигар нависта қатор будилакома яке аз мухлисот будам да байни кумиракот месухтум хаб мекардим ёдоварда рӯзои пеша афсона будай вадаҳо ты дига одам намешай бо фаҳмидам фалони бой бача рафтай ғариби ҳайрон намешам дига гуфтам ту пешвозаш гирифтӣ ту медонисти фандайрои интихоб када ты диди ки қандай охир шабе маза када зардхам нобути кайфи зиёд зиён овардан дар ҷустуҷӯи парвистиви элонта бровардани ҷангали ғарибия бесазангит мезана садила кини ҷатили оҳанет занг мезана хиди дарамитинес бегонае ки ҷо дора соддаи нодон баса ки олям то ба вақт дора Короче, гушкнен, ман намехом кати шумо ойла барпо кунам. Ман азида дорум. Барояме ки марагам натиен. Bestia minut. ман медонам ки ҳози шок дай ки мара дидеси мара хонагиётон фаҳмонданд то одама ту нашиносӣ ай наздики қати шинос нашавӣ қати оила барпо карда наметонисай барам хама ҳами кинора бигем придумид кард ай доми модоми ҳуметова гаринихшлуметова бо вақте бигудишам